салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канал. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монем. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳиме. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ доранд, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш 20 сум. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе 9 километр дар наздики бозор. яккомната квартира дар 8 этаж қарор дорад. 54 метр квадрат нархаш бошад. 188 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳам 800%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони зарафшон. дукомната квартира дар 13 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳам 800%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, профсоюзни дукомната квартира дар 10 этаж қарор дорад. 68 метр квадрат. об сви доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳам 800%. нархаш бошад $50,000 боз савдо мешавад. ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, поёни корвон, газпром, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 140 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳам 800%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, 9 километр, 3 комната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 68 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳам 800%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунам. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони сино, 3 комната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 60 метр квадрат нархаш бошад. 199 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳам 800%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. хона дорои гараж ва агарод мебошад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунам.